фаротар меравем аз коронавирус ва қисса мекунем дар бораи ситораҳои футбол бахусус Реал Мадрид ки бо рақами 7 ба майдон мебаромаданд. агар ин иқдоми тоза дар барнома бароятон писанд омад, пас онро идома хоҳем дод. яъне ҳар ҳафта дар бораи рақами футболбозони машҳур қисса мекунем. ҳоло зиёвиддини назарро мешунавем. имрӯз дар майдони футбол интихоби рақам низ барои бозингарон аҳамияти хоса дошта, онҳо дар баробари худ рақамашонро низ маъмулу машҳур мекунанд. мусаллам аст ки баъзе рақамҳо на ба ҳар футболбоз дода мешавад. масалан, шумораҳои 7 ва 10-ро то имрӯз танҳо легендаҳои футбол дар пушти пироҳанашон ҷило доданд. акнун ман ба шумо аз бозингароне қисса мекунам ки дар Реал Мадрид таҳти шумораи 7 ҳунарнамоӣ карда саҳми муассир дар таърихи Реал доштанд. ин мардони майдон дар ин шумора вазифаи пурмасъулиятро дида аз худ натиҷаҳои ғайриоддӣ нишон доданду бо бозии муҷаллояшон таърихи Реалро рангин карданд. Раймонд Копаи фаронсавӣ аз миёни онҳо бозингаре мебошад, ки дар мавсими 1956-1957 дар Реал Мадрид шумораи 7 моли ӯ буд. Копа Раймонд ҳамагӣ 3 мавсим дар Реал бо пироҳани 7 ҳунарнамоӣ карда бошад, ҳам бо ҷоизаҳои назаррасе ноил гаштааст. 2 маротиба ҷоми чемпионҳо, 2 маротиба ҷоми Испания ва 1 маротиба беҳтарин бозингари Аврупо, яъне тӯпи тиллоӣ насибаш шудааст. муддати кӯтоҳ, аммо ҷоизаҳои боварнокарданӣ. аҳсан ба ту, Раймонд Копа. баъди рафтани Копа, шахси дигаре ки шумораи 7-ро зинда кард, ин қаҳрамони Аврупо дар соли 1964 Амансио Амаро буд. ин бозингар бо клуби шоҳона 14 мавсимро паси сар карда дар 9 мавсим қаҳрамони Ла Лига шудааст. ҷоми Аврупоро низ 1 маротиба болои сар баровард. Амансиоро барои бозиҳои зебояш ҷодугар лақаб гузоштанд. дар 471 бозӣ анҷом дода 154 гол вориди дарвозаи рақибони Реал Мадрид кардааст. Хуан Гомес Гонсалес, ки ӯро Хуанито ном мебаранд, зодаи Малагаи Испания буда тӯли 10 мавсим аз соли 1977 то соли 1987 шумораи 7 Реалро дифоъ мекард. Хуанито 2 маротиба ба финали Лигаи Қаҳрамонҳо баромада, дар тӯли фаъолияташ бо Реал 284 бозӣ гузаронда 85 гол задааст. дар соли 1983 бо 17 гол беҳтарин нишонзани Лигаи Аврупо дониста шуд. Эмилио Бутрагено, ҳамлагари испанӣ, қариб тамоми фаъолияташро бо Реал Мадрид гузаронид. фифа бозингарро дар қатори беҳтарин бозингарони испанӣ шомил кардааст. Эмилио 5 маротиба Ла Лига, 2 маротиба ҷоми қаҳрамонҳоро бо Реал Мадрид ба даст овардааст. ӯ 123 голашро дар 341 бозӣ зад. Хуан Эснайдер гӯем тасодуфан рақам насибаш шудааст, хато намекунем, чаро ки баъди тарки даста кардани Бутрагена шумораи 7 озод буд. Хуан ки дастпарвари Реал буду дар дастаи ҷавонон, яъне Кастилия, натиҷаҳои таҳсинбарангез дошт. баъди ба ҳайат ҷалб шуданаш пешниҳод намуд, ки рақами 7-ро ба ӯ бидиҳанд. шумораро гирифт, вале ҳамагӣ як мавсиме ки дар Реал буд, бисёри бозиҳоро аз курсии эҳтиётӣ тамошо мекард. рақам хору хазон буд, чаро ки дар як мавсим Хуан ҳамагӣ 4 гол марбути номи худ кардааст. роҳбарияти Реал Мадрид маҷбур шуд, ки шумораи 7-ро аз нав эҳьё кунад. диққати дастаи шоҳонаро бозингари ҷавони Атлетико Мадрид Раул Гонсалес ҷалб кард ва ҳамин буд, ки дар соли 1994 расман Раул бозингари Реал эълон шуд. Раул бо бозии даста зуд унс гирифта бар муқобили рақибон мисли Шери Жаён муборизаро оғоз кард ва дере нагузашта ӯ вазифаи сарбонии тимро низ ба ӯҳда гирифт. дар 16 соли фаъолият дар Реал қариб ҳама рекордҳои тимро ба номи худ гузошт. вай 3 маротиба Лигаи Қаҳрамонҳоро ба даст оварда, баъди Роналду ва Месси беҳтарин нишонзан дар таърихи Лигаи Қаҳрамонҳо дониста мешавад. 6 маротиба қаҳрамони Ла Лига, 4 маротиба суперҷоми Испания ва 1 маротиба суперҷоми Аврупоро болои сар кардааст. дар 741 бозие ки футболбоз дар майдони сабз дошт, 323 гол задааст, ки бо ин натиҷаҳояш футболбозро футболдӯстдорони испанӣ шоҳи Мадрид садо медоданд. ҷоизаҳои инфиродии футболбоз низ кам нестанд. соли 2001 муддаӣ барои гирифтани ҷоизаи тӯпи тилло, вале мақоми дуюм насибаш шуд. дар ҳамин сол фифа ӯро дар қатори 3 бозингари беҳтарини сайёра шомил кард. рӯзномаи Марка ба ӯ ҷоизаи легендаро тақдим кард. 5 маротиба беҳтарин футболбоз дар Испания, 3 маротибаи дигар дар Аврупо беҳтарин ҳамлагар дониста шудааст. ҳамин тавр ҳангоме ки офтоби бозиҳои Раул ба ғуруб мерафт, роҳбарияти Реал дар ҷустуҷӯи ҷойгузини ӯ шуд. Раул шахсан дар яке аз нишастҳояш ибрози назар карда гуфтааст: вақте расидааст, ки ман Реал Мадридро тарк кунам. дар Мадрид ман хушбахттарин рӯзҳоро гузаронидам. албатта шарафи бузург аст,
вақте бо дастбанди капитании чунин бошгоҳ ба майдон мебароӣ. дар ҳамин вақту замонҳо дар Англия Криштиану Роналдуи ҷавон ҳамаро ҳайратзада карда буд. қавитарин зарбаҳо, суръати тез, партофту дриблинг ин хусусиятҳое буд ки Роналду дар худ дошт ва дар футболи Англия ин чизро дар баландтарин сатҳ нишон медод. ин ҳама роҳбарияти Реалро водор кард ки ба чӣ қимате набошад Роналдуро ба ҳайат ҷалб кунанд. ҳамин тавр баъди ғолиб шудан дар Лигаи Қаҳрамонҳои Аврупо бо Манчестер Юнайтед ва гирифтани аввалин тӯпи тиллоӣ бо маблағи рекордии 93 миллиони евро, Флорентино Перес, президенти дастаи шоҳонаи Роналдуро ба Мадрид овард. дар Сантьяго Бернабеу 90 000 мухлис ҷамъ омада буд ки Роналдуро бо чашми сар бубинанд. ин трансфер ба монанди оне буд ки гӯё ташнаро ба лаби об оварда бошанд. дар ҳақиқат Роналду ташнаи бозӣ дар Мадрид буд. сараввал Роналду бо рақами 9 ҳунарнамоӣ кард ва баъдан Раул вақте ки охирин бозиашро бо Реал гузаронид, шахсан худаш шумораи 7-ро ба Роналду инъом кард. Раул марди оромтабиат буд. ӯ ягона футболбоз дар таърих аст ки ҳеҷ гоҳ корти сурхро рӯбарӯи худ надидааст. аҳсан ҷаноби Раул, ту дар ҳама давру замон дар дили мухлисони мадридӣ боқӣ хоҳӣ монд. дар бораи Роналду бисёр намегӯем, чаро ки имрӯз ҳар шахсе ки футболро медонад Роналдуро низ мешиносад. то имрӯз Роналду қариб ҳама рекордҳои футболи ҷаҳониро шикастааст. дар дастаи Реал Мадрид дар умум 15 ҷом ба даст овардааст. дорандаи 4 ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳои Аврупо, 2 ҷоми Ла Лига, ҷом ва суперҷоми Испанияро 3 дафъа болои сар кардааст ва бо 451 гол дар 438 бозӣ беҳтарин нишонзан дар таърихи Реал Мадрид дониста мешавад. дорандаи 5 тӯпи тилло аст ки 4 тои онро дар Мадрид ба даст овард. ӯ аввалин бозингар дар таърих аст ки ҷоми Премер Лигаи Англия, Ла Лигаи Испания ва Серияи Италияро аз худ кардааст. хулас ба ҷуз ҷоми ҷаҳон миёни мунтахабҳо Криштиану маззату лаззати ҳама ҷоизаҳои футболиро чашидааст. рафтанду равему боз оянду раванд. ин шиор ба яке аз трансферҳои ин мавсим ки расонаи AS ҳадс мезанад рост меояд. замоне ки Раул дар Реал медурахшид, баъди рафтанаш Роналду ҷои ӯро гирифта ҳатто ӯро гузашт. инак Роналду низ рафт ва албатта бояд шахсе ҷои ӯро гирад. ин ба ҷуз Эрлинг Ҳоланд касе будан наметавонад. ин иддаои Реал Мадрид ва гуфтаи рӯзномаи AS мебошад. ин трансфер то куҷо амалӣ мешавад, вақт нишон хоҳад дод. дар майдони сабз ҳар лаҳза рӯйдоди шигифтангезу тағйирот ба вуҷуд меояд ки мо онро пайгирӣ мекунем. футбол дар барномаи майдони сабз.